ҳукумати ноҳияи муъминобод эътироф кард ки баъди гузориши радиои озодӣ масъулин 2 шабонарӯз хоб накарда камбудиро дар мактаби шумораи 7 ислоҳ карданд. радиои озодӣ рӯзи 18 январ аз бинои садамавии мактаб ва мизу курсиҳои шикаставу корношоями он гузориш омода карда буд. раиси ноҳияи муъминобод гуфт ки баъди гузориш камбудиро ислоҳ карда мешудааст. 2 сутка қатъи мудири шӯъбаи муовини соҳаи идеологӣ хоб накарда камбудиро бартараф кардам. Мешидаст ку дар мактаби рақами 7 зиёда аз 800 шогирд таҳсил мекунад. шогирдони ин мактаб гуфта буданд ки дар 3 миз то 13 шогирд нишаста дарс мехонанд. ин гузориш тавонист камбудиро ислоҳ ва пои вазири маориф ва илми ҷумҳуриро ба ин мактаб бикашонад. 10 рӯз пеш вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон шахсан аз амон муассиса дида намуданд. мактабҳое ки сохта мешаванд ба нақша гирифта шудагӣ аст. мактаби 5, мактаби 7, мактаби 37, мактаби 10 ҳамиёра мо шахсан вазир қатъи дидем. мактаби рақами 7 ду бино дорад. симхонаҳои бинои садамавиро солҳои 50 ва бинои таъмиршударо солҳои 70 асри гузашта сохтаанд. хонандагони синфҳои ибтидоии мактаб дар 4 ҳуҷраи бемористони деҳа ҷой дода шудаанд. бо вуҷуди ин ҳама мушкил мудири маорифи ноҳия камбудии ҷойдоштаро намехост эътироф кунад. аммо раиси ноҳия гуфт ки хуб шуд ки як гузориш баҳона шуд то дигар мактабҳо бозсозӣ ва таъмир шаванд. ман гуфтам ки анами хуб шуд ки маҳмудҷон ҳамиҷаро рафт дид. шумо 2 рӯз 3 рӯз хоб накардем, проблемаҳоро бартараф кардем. ноҳияи муъминобод баландкӯҳ буда дар 230 километраи шаҳри Душанбе ҷойгир аст. ҳоло дар ин ноҳия 65 муассисаи таҳсилоти умумӣ ба қайд гирифта шудааст. масъулони маорифи ноҳия ҳам гуфтанд ки аз ин 65 муассиса 4 тои он садамавӣ аст. лутфия шарифзода гуфт ки ин камбудиҳоро оҳиста оҳиста бо кӯмаки соҳибкорон ва маблағҳои иловагии буҷа ислоҳ хоҳанд кард. маҳмудҷон раҳматзода, Озодӣ, Муъминобод.